Ва дуюм сабабе ки одамо ай командаи шумо мераванд, ин ҳамияе ки барои худашона одамои норозӣ дар командаи шумо ҳис мекунанд. Фаҳмо, нодаркор мегаванд, нашидистай, айдаст моомадистай. Ва барои ҳамин як қиссатон мехоҳам нақл кунам. Ду дӯст ба сояҳат мебуранд барои дарёфти хушбахтишон. Мераванд, аз баҳр он тараф мегузаранд, як қишлоқҷой мераванд. Унҷа ба раиси қишлоқ дута духтар доштанд. Якта духтараш духтари зебо, якта духтари дигараш духтари неочин безеб. Да, баъд ана ҳамин дӯстон мераванд, и бародараш мегӯяд ки ман ҳамин ҷо ба як духтар ёфтам, ман ин духтарро мегирам, мерам қати падараш, падараш раиси қишлоқ буда. Ман қати падараш маслиҳат мекунам, ин духтарро ба занӣ мегирам, оила барпо мекунам, айпай хушбахтӣ мешавам. Баъд ин ҷураш мегӯяд ки ҳо, рост мегӯӣ ҷураҷон, ана ҳамин духтари хушрӯи раис барои тура мешавад, бира бигираш. Ва ин ҷураш мегӯяд ки не, ту ноту фаҳмидӣ, ман ҳам духтари неочинша мегирам, безебша. И баъд ин ҷураш мегӯяд ки чӣ ба? Мегӯяд ки намехел. Мегӯяд ту сар задагият як бачаи хушнақул, як духтари уродливи безеба гирӣ, намехел мегӯяд да. Мегӯяд ки не, ман ҳавая мегирам. Хай мегӯяд кори худ зиндагӣ духтар. Мерава пеши раис, мегӯяд ки ассалому алайкум акаҷон, ман мехоҳам ин духтари шуморо ба занӣ гирам. Ӯ вақта қалин гов медодиянд, гов. Мегӯяд ки ман ҳамин духтари шумода 10 гов метиҳам. Баъд ин раис мегӯяд ки ҳо бачам, рост мегӯӣ, ин духтари хушрӯи ман 10 гов да меарзад. Бите, мегӯяд ки не, ман духтари хушрӯта намегирам, духтари безебта мегирам. Ай мегӯяд ки ин духтари безеб ду гов ҳам тебаса. Мегӯяд ки не, ан 10 гов метиҳам, ана ҳамон духтарта мегирам. Мегӯяд ки хорошо, хай мебурам. Баъд мегирад, хай оила барпо мекунанд, мераванд. Пас аз чанд сол мегузарад, ин дӯстуш барои кофтукови бо ҳамин ҷураш мегӯяд ки чӣ хел шид, чӣ хел зиндагӣ кардисай. Мебиёяд бо ба ҳамин қишлоқ, хонаи ҷураш. Дара кӯтоҳ мекунад ки дара як зана ки бениҳоят ҳамин хел хушрӯе ки айрӯш нур пӯшиса, ин марда мебинад, ҳуш меравад қариб. Да, баъд мегӯяд ки ассалому алайкум, ҳамин дӯсти ман ҳаминҷо набошад, ин хонаи дӯсти ман. Мегӯяд ки ҳо, ҳаминҷо хонаи дӯсти ман. Ин ҷураш дар фикраш ҳам хел эй диди охи, ҳамин ҷурам ба гапи ма шума гуфтам, ки зана ки урод барои ту намешавад. Ин сараш дода аз зани нав гирифта. Молодец, кори худ кардӣ. Мерава, хай қади ҷураш салом алейк мекунад, чӣ мекунад, мепурсанд, фарзандоро мебинанд, хай. Мегӯяд ки чӣ хел зиндагӣ, чӣ хел рафтеса, молодец, гапи маро гӯш кардӣ, дидӣ, ман тарам аввал гуфтам ки зана намешавад, сараш додӣ, аз зани хушрӯи дига гирифтӣ. Мегӯяд ки кира сар додум? Мегӯяд ки ӯ зана ки безеба сар дод, ман даро ҳуй кардум, як паричеҳра дар ма ҳуй кард, и янга онай. Мегӯяд ки ин паричеҳра ҳамун зана. Мегӯяд чӣ хел? Мегӯяд ин ҳамин зана ки ӯ безеб гуфта бим, ҳавая. Да, мегӯяд чӣ хели ва их вообще хеле неочи буд, хеле хушрӯ шид. Мегӯяд ки мефорад, бира пурсиш. Ва меравам, мегӯяд ки ассалому алайкум янгаҷон, и духтарҷон фаҳмидагие ки барои чӣ омадагӣ. Мегӯяд ки ман мехоҳам ки ай шумо як сирри чое бифаҳмам. Барои чӣ шумо хеле медонем ки хай мебахшед, ко хушрӯ набудем, чӣ хел чӣ хушрӯ шудед шумо? Баъд ин духта мегӯяд ки о, рост мегӯӣ бародарҷон, ман ин қадар хушрӯ набудам, лекин ҳамин қадар ман қувват гирифтам, гӯшт гирифтам, хушрӯ шудам. Аз ан ҳамон рӯзе ки ман фаҳмидам ки 10 гов арзиш доштам. Фаҳмидем? Сабаби асосие ки одамо аз командаи мо мераванд ин ҳавае ки мо ба ёда арзиш дода наметонем. Фаҳмо? Барои чӣ мо ба ёда арзиш дода наметонем? Як чиза мехоҳам хотиррасон кунам шумо ки ҳар як инсон, мо қарасон нестем. Ҳамин ҳамаи шумо Акбар ифи гул кашам. Хай гӯё ки гул аками. Ана бибинед, азизони дил, бо диққат бошед. Ҳар яки мо шумо, ҳар яки мо шумо ва ҳамин одамое ки командаи мо мебинанд, ҳар яки мо шумо ба мисли гулем. Гул бениҳоят як атри форам дорад, як бӯи форам дорад. Лекин барои он ки ин бӯи форама мо шумо шунавем, мо бояд ки чӣ кор кунем? Ана ин хоро гузарем. Фаҳмо? Бисёре аз одамо барои чӣ худашонро ненужный ҳис мекунанд? Барое ки ва ё дар ана ҳамин хел окружение ба оя расидагианд ки ва ё ба ҳеҷ вақт гуфтагӣ нестанд ки ту метавонӣ дар зиндагӣ касе шавӣ. Фаҳмидед? Ва ё фақат фокусшон дар ҳамин хороай. Доим дар зиндагӣ ҳамин хороро мехапанд. Вазифаи ҳар яки мо шумо дар ин бизнес он аст ки ана ҳамин одаморо кӯмак кунем ки дигар хора нақапад. Мисли гул равшанӣ тияду бӯи хуб тияд. Барое ки вай дар асос худаш гулай. Фаҳмо? Одамотонда ана ҳамин чиза, ана ҳамин чиза дуруст Фаҳмонда тонед. Ана ина дуруст ба ёда гап занед. Дар як бар тошеду гӯяд ки дугонаҷон, духтарҷон, апаҷон, хоҳарҷон, дар дунё одамои незаменимӣ нестанд. Агар ки ту бирай, бо меяд ба ҷои ту одам. Меравад, меояд, меравад, меояд. Лекин незаменимых людей нету, но есть неповторимый. Ҳаст бо одамое ки ба ё такрорнашавандаанд. А ту дар командаи ман такрорнашаванда одамӣ. Фаҳмо? Вақте ки гуфтам як бор одамотона, вақте ки мегӯем шумо ҳамин хел, баъд вай шахсият ба худаш боварӣ ҳосил мекунад. Настоящий лидер – это тот лидер, который самый яркий неудачник, рядом с ним чувствует себя успешным. Шумо дар бизнесон лидери ҳақиқӣ бошед, ки ҳамин одамои командаи шумо меоянд, ҳамаш неудачниканд. Ва ин худо шумо одами муваффақ ҳис кунад. Ман Фаберлик омадам, як сум надоштам, як неудачник будам. Лекин мара, барои чи? Барои ки фокусум дар фақат хорон буд. Мара наставником ҳамин хел дар дилам ҳамин чиза ҷо кардан, ки ман худро одами успешный ҳис кунам. А когда ман чизеро ки ҳис кардам, ман ба ан ҳавай қадам ба қадам рафта расидам. Фаҳмо? Одамотон агар метавонанд, наметавонанд, агар шумо мебиёяд, намебиёяд, шумо гапшо занед. Ту бузургӣ, ту ояндаи зун дорӣ, ту метавонӣ. Як сол пас ба ин мушкилое ки ҳозир дар бизнесон ба сартон омадистай, фикр кардан, назар кардан, механдед шумо, ки и хеле рӯзаро ман айсар гузарондам. Да, ман ҳозир место мебинам, агар аҳамият дода бошед, ҳар як чиз ба худча вақту соат дорад. Вақту соат дорад. Агар ҳамин шавҳарои шумо хоҳанд, ки шумо фарзандшон таваллуд кунед, як якбора фарзанд мешавад? Не, 9 моҳ бояд аю ждать кунанд. Агар болои шумо 10 дигарро занам бигиранд, ва агар ҳомиларо шаванд, 9 моҳ пас фарзанд мешавад. Хел нест? Қонуни илоҳӣ ҳамин хел аст, ки барои ҳар як чиз чӣ дар корай? Определённый вақт дар корай. А барои ан ҳамин вақта хуб паси сар кардан, мо шумо бояд ки ҳар як одами командамона, чӣ хеле ки вай барои мо ҳадя аст аз ҷониби Худованд, ана ҳамин хел қабул кунем ва боз як чиз дигар қабул кунем, ки морам аз ҷониби Худованд барои вай ҳадяем. Ин хел не ки фаранзи сухани хуб мегӯянд, одам аъзо мекунему ва мегӯем: «Ты кто такой, давай, до свидания». Ҳамин хел аст? Одам аъзо мекунад, дигар тамом, таваккалш ба Худо. Чӣ кор кард? Хай, баъзетон мумкин фаҳмонед, одам аъзо кардан, регистрация кардан ба тамом. Ҳозир хай я бупунед, карда мефаҳмонед. Дальше не развиваются. Ва дигар сабабе ки командаи шумо ба одамо мебиёянд, мераванд, ва ё развитие надоранд, пешравӣ надоранд, болои шахсияти худашон кор намекунанд, китоб намехонанд, тренинг гӯш намекунанд, дар ин хеле ҷавонмардо иштирок намекунанд. Ва сабаби асосие ки ва ё развиваться намекунанд, ин аст, ки шумо худатон постоянно развитие надоред. Фаҳмо? Когда шумо худатон развитие надоред, шумо гап мезанед, гапи шумо таъсир намекунад. Фаҳмо? Барои ҳамин шумо бояд ки худатон аввалин дараҷа развиваться кунед. Як шахсияти бузург як сухан мегӯяд, мегӯяд, ки настоящее развитие заканчивается там, где начинается зона комфорта. Развитие шумо тамом мешавад дар ан ҳамон ҳолате, ки зона комфорти шумо сар шид, тамбалитон. Ана бишинам, ғайбат кунам, бишинам, дигарро нигоҳ кунам, барои мурдачаи худам бишинам, кино тамошо кунам рӯзто дигар. Агар ҳамин хеле бошад, шумо развиваться накардастед, шумо дар зона комфорти худатонед. Фаҳмо? Хуб, ҳама каса дӯстонмон ин хел мекунем, дӯстон асли пеш кунем, ин хел, баъд ин хел кунед, баъд ин хел кунед. Нохунотонро дидесед? Нохунотон дароз мешавад, ногти растут, а волосы растут. А почему ум не растет? Худо ҳамин хел кардагӣ, дар дунё ҳамаи чиз рост дорад, месабзад, калон мешавад, калон мешавад. А барои чи у нас мозги не растут? Да, а большинство не делают этого. Барои чӣ? Барои чӣ болои шахсияти худа мо кор намекунем? Бинед, дӯстони азиз, рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз зиндагӣ қимат мешавад, хоҳед шумо, нахоҳед. Ина бинед, ина мера, агар ҳаминҷоро соли 2000-ум гирем, инаи шумо инҷа соли 2000-ум, инаи нархҳо, инаи нархҳо, инаи мозги шумо. Соли 2000-ум, масалан, гӯем, орд чанд сум буд? Одамое ки дар соли 2000-ум, манам таваллуд шуда будам соли 2000, чанд сум? 35 сомон. Ҳозир чанд сумай? 350. Соли 2000-ум мо як китоб нахонда будем, мозгмон чӣ буд? Амон хелай орд 35 сом буд, а ҳозир орд 350 сомон шидай. Мозги мо мозги 35 сумай, мозге ки ҳам 35 сомон фақат доход мебиёрад. А рӯз ба рӯз шумо зиндагии орзуҳотонро барои худтон дига сохта наметавонед, фақат аз пайи зинда мондан медавем. Чикор кунем, ки зинда монам, нур ба нур барасам? Ҳамин хел аст, честно, ҳамин хел аст дар зиндагии бисёртон. Барои чи? Барои ки мо развитие надорем. Когда шумо развитие дошта бошед, болои шахсияти худатон кор кунед, шумо ана ҳамон зиндагие, ки мехоҳед, барои худатон сохта метавонед. А когда надошта бошед, ана ҳамон хелбат мешинед. Фаҳмо? Бояд ки мо развитие дошта бошем. Ва оли поёнтар бо мефаҳмам, ки чӣ хел развитие кардан. Ва сеюм, не делегируем, яъне мо делегировать намекунем. Делегировать чи аст? Вазифасупорӣ. Масалан, ман як вазифа дорам, ана ҳамин вазифаро дар командам, дар лидерои командам намесупорам. Когда шумо дар лидерои командатон вазифа намесупоред, бисёри одамо делегировать намекунанд. Барои чи? Барои ки ваё худашонро герой ҳис мекунанд. Ман ҳама чия худо мекунам, айдист мегӯя, биё, ман инҷа болота худо мезанам, мисол гуфта, биё ҷа, ман худам одамо тааззум мекунам. Як кас ҳамин рӯз гуфт, ки айдисай одам азо кардана миёнам ранги миёно чиштагиай, ҳамин хел чиштам, одам азо кардам, одам азо кардам, айдисай борзакасме шаб рӯза хоб нестам. А мебахши, ами одам ёдаш медодӣ, вай худаш мекард, иқата азо намекашидӣ. Ҳамин хел не? Барои чи? Барои ки мо шумо худмона герой ҳис мекунем, мегӯем, ки э, ман худам зур метавонам, айдиси худам зур мегӯям. Ҳамин хел нест? Ва ман мехоҳам шумо як чиз гап занам, ки когда шумо делегировать намекунед, вазифасупорӣ намекунед дар командатон, ҳамон истеъдоди худовандие, ки дар дохили ҳар як одами командаи шумо ҳастай, шумо одаме шинесед, ки сабаб шинесед, ки ҳамон одам истеъдодша развиваться накунад, инкишоф натиҳад. Хорошо, баъд истеъдодша ба мемурад, мемурад, мемурад ва мегӯяд, меравад, ки эбеки нашидиҷа. Фаҳмо? Барои ҳамин, вақте ки шумо делегировать кардед, одам худашро одами даркорӣ ҷава ҳис мекунад. Дальше мерем. Делегируем, но не контролируем. Мо баъзе мо вазифасупорӣ мекунем, лекин контрол надорем, идора намекунем. Ира ба мисоли мактабхонӣ мегӯем. Агар бинед, муаллим ба фарзанди шумо ягон дарса метиҳад, мегӯяд, ки чӣ кор кунад? Рафта қати падару модарат якҷоя ҳамин дарса кор кунед. Қати падару модар мегӯяд, кор мекунад. Вай меравад, муаллим результате, ки шумо қати падару модар кор кардед, контрол мекунад, мебинад, ки шумо чӣ кор кардед, чӣ хел мисолонро кор кардед и чанд моҳҳои чанд гирифтед. Ҳамин хел аст? Ё ки падару модар шумо қати кор мекунад, ёд метиҳад, ки кубра какай муаллим чанд мегирӣ, мегӯяд, ту биё журналта бину, бачам. Ҳамин хел аст? Рӯзномата ки чанд гирифта. Агар ҳамин контрол намешуд, мо шумо то ин вақта ҳеҷ ёд нагирифта будем. Барои ҳамин дар ин бизнесам ҳатман бояд ки контрол бошад. Мо шумо одамона бояд ки вақте ки вазифа додем, ки масалан ҳамин кора иҷро кун, мо бояд ки бояд контрол кунем. Хоб, ози чӣ контрол кардан накун, ман поёнда мисоло қати шумода мефаҳмам. Фаҳмид аку сабабҳои асосие, ки барои чӣ одамои командаи мо мераванд? Аку чӣ хел ҳамин сабабҳоро дар худамон нест кунем, рад кунем, раванд азизу пас, чӣ хел командамон ҳама систематично пеш равад? Мехоҳед? Хорошо.